дигар саволе ки инҷо омадааст, гуфтааст мурғу гӯшти Россияро хӯрем ё нахӯрем. яъне дар Россия мурғҳои кушта шудаанд ё гӯшти гов ҳаст, гӯшти буз ҳаст. оё ҳамёро хӯрем ё нахӯрем? бародарои азиз ва гиромӣ, мо имрӯз дар ҳамон мулкҳои Россия ҳам дигар ниёз ба гӯштҳои онҳо надорем. ниёз ба хӯрдани гӯштҳои бигем аҳли китоб надорем. шукри Аллоҳи меҳрубон ки дар тамоми шаҳрҳои Русия бародарои мусалмони мову шумо дуконҳои гӯштҳои ҳалол кушоданд. барои ҳамин шумо метавонед ки фақат аз онҳо истифода баред. агар мабодо як зарурате шавад ки дигар ҳеҷ имкон нашид, яъне ҳеҷ имконе нест ки шумо мақсад аз ҳамон гӯштҳое ки аз дуконҳои мардуми мусалмон харидорӣ кунед ё дар шаҳрҳои шумо набошад, ин ҳолатда агар аз ҳамон мурғҳо ё гӯштҳое ки аз давлатҳои меоянд ки ҳамонҷа этикеткаи ҳалол задагиай ё нависондагиай ки забҳ бо тариқи исломӣ, иҷозат ҳайуш бихӯред. лекин агар иншам пайдо нашиду шумо азбаски қувваи кориен бояд кор кунед, ягон чизе ки ба қувват хӯред, инҷа да баъд бигем ай ночориву зарурат баъд рухсат мешавад ки шумо мақсад яке аз по назанед, саломатиро ай даст натен. халас ҳамин организми инсон бояд мақсад талаботи ҳамон гӯшта дорад, бояд ки аз ҳамон тановул кунад. агар чӣ қадр зарур шидем баъд ва ило зарур нашидем, агар ба хӯрдани моҳиай, ба хӯрдани ягон капустай, ба хӯрдани ягон тухмай, агар ба шарте ки шумо қудрату қувват дошта бошед, бо эҳтиёт кунед, бародарои азиз, бо беҳтарин мешавад. саволи дигар, дар хоб талоқ ҳаст ё не? агар бо касе нақлш кунӣ чӣ? яъне нафаре мисол дар хобуш занша талоқ мекунад дар хоб. одам дар ҳолати хоб, дар ҳолати девонагӣ агар зана талоқ кунад, талоқ намешавад. агар ба шарти рафта дар як кас дигам нақлам кунад, бигам ман дар хобам зан ман талоқ кардам, ин ҳолатам талоқ намешавад. фақат талоқ дар ҳолате мешавад ки мақсад шумо бо забонтон, яъне вақте зантона талоқ мекунед, гӯшҳотон ки ҳамун садои аз даҳанат баромадагиро ки шунид, анамҷада чӣ мешавад? анамҷа занотон ба талоқ мешавад. саволи дигар, бобоҷон дар бораи муносибати бади волидайн ба фарзандон ки боиси дилхунукии фарзандон мешавад каме суҳбат мекардед. мақсад бародарои хоҳарои хоҳиш карданд ки дар бораи падар ва модарое ки ба фарзандошон бисёр муносибати зишт доранд ва фарзандо аз ин хел падару модар дилхунук шидагианд. имрӯз дар ҷомеамон бародарони азиз, ма ба самъи шумо расонам ки ҳамин суол бениҳоят зиёд аст. яъне қисматшон дар зиндагии фарзандо дахолат мекунанд. дахолати нодуруст. боз мегӯм, ман дар дахолат кардани падару модар муқобил нестам, вале дахолате ки агар барои нафъ ва барои фоида ва барои беҳбуд ва барои хуб шидани зиндагии фарзандаш бошад, худо баракат я ихел падару модарам. лекин агар ӯ падару модаре ки мақсад мора ҳатто як кас гуфт як фарзанд занг мезанад, мега ҳамагӣ бо оилам 6 рӯз зиндагӣ кардам. 6 рӯз. модарам маҷбур дорад ки ҳамин занта талоқ кун. ман гуфтам иллаташ дар чия? ман фикр кардам ҳозир ҳамин духтароро мебаранд, баъд нодухтар ки мебароянд, хай дарам ҷавобшон метаҳанд. ман фикр кардам албатта ҳамин хел аст, дигар модараш албат маҷбур дорад. гуфт не, ин оилае ки ман гирифтам хешои падармай. модарам мега ки мара дар вақташ падарат ғам додагиай, ба ҳамин хотир и хеши мисол падартай сарш бите, то ман падарта ғам метам. оё бо ҳамин хел модар мо фарзандоро чӣ маслиҳат битем?
چی маслиҳат битем? бигем гапи модарта бигир. модарои азиз, падарои азиз, шумо медонед шумо чӣ хел мартаба ва мақоми баланд доред. пайғамбари нозанин гуфтааст ҳумо ҷаннатука ва норук. гуфтааст э фарзандои азиз, бидонед ки ҷаннат ва дӯзахи шумо дар пеши ҳаминҳо ҳал мешавад. шумо иққа мақоми баланд доред, чаро мақомҳоатон ай дастон метен? чаро аз ҳамун зинаи болое ки шумоен худотона шумо бар замин мезанед? барои падарои азиз, модарои азиз, фарзандориро карда тавонед, ба қадри фарзандотонам бирасед. агар худо фарзандои ба ақлтон дода бошад, бо тоқиётон аз тарафи осмон партоед ки алло шуморо фарзандои ба ақл додааст. ҳамчун падарвор, ҳамчун модарвор фарзандора як сила кунед, фарзандора дӯстдорӣ кунед, фарзандора итари дуоҳои бад накунед. охи бисёр ман зиёд мешнавам, ман зиёд медонам. фарзандора худозада мегӯем, фарзандора ҷувонамаргит бикуша, фарзандора баракат наёвӣ, фарзандора оқид кардам. инами чизҳо ҳозира замон. ин нақши падару модар дар ин дохил намешавад. падару модар бояд аз ин гапҳо боэҳтиёт бошад. чӣ қадр падару модарои пешин ҳаракат мекардан дар пои бачакҳошон хор назанад. падару модара ҳатто озор медоданд, падару модар ягон гапе намезад ё ҳеҷ вақт мақсад гумонша бад намегирифт ки яке бачам дар ягон мушкилот назанад. барои ҳамин падару модарои азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам манзала ва мартабаи худтона бидонед ва бишносед. мо фарзандоро насиҳат кардесем, мо фарзандоро гуфтесем ки дар нисбати падару модаро чӣ кор кунанд. фақат шумо фақат ҳамон ҷоҳакҳои худтон дар гуфти ҳамин рӯза истилоҳо сикка кунед, бишинед ва аз фарзандо хизмат талаб кунед. иншоалло фарзандеро ки агар шамоли амри ба маъруф расида бошад ё агар бо мо ягон лаҳза ва ягон соати шиштагӣ бошад, шуморо болои даст мегардонад. фақат бо фарзандотон фақат бачам бугӯ, хоб як мақсад, як дил ҷонум бугӯ, бачаҷонум бугӯ, як суханҳои неке бугӯ ки ҳамино мисол бе падару бе модар истода натонанд. падару модаршонро мақсад ҳамеша ёд кунанд, ҳамеша дар фикршон бошанд. худованд ҳифзтон кунад. падару модарои азиз, зан дар ҳолати ғазаби бо мард гӯяд ҷавобамро те, баъд пушаймон шавад, вале мард ҷавобашро намедиҳад. дар ин ҳолат дар никоҳ ягон зарар дорад ё на? мақсад занак бисёр ғазабнок мешававу мегӯяд ки мардак мара ҷавоб мабите, яки мардак ҷавоб намедиҳад. баъд ҳамин ҳолат дар мақсад ғазабошон дур мешавад. ин хоҳари мо пурсидае ки оё ҳамиҷа никоҳҳо дар ягон зиён шудааст? не, зиён нашудааст. фақат вақте ки шумо ғазабнок шидин, ҳолати ғазабнокам ҳамие ки мега рост бошӣ, дар ҷод бишӣ, шиштагӣ бошид, роз бикаш. агар ба шарте ки мақсад дар ҳамун хона бошӣ, берун бибро. агар диди ки нашид, мега таҳорат кун, то ҳамин ғазаби ту дур шавад. дар ҳолати ғазаб нагӯ ки мардака ки мара талоқ мабите, зеро ки дар ҳамин ҳолат талоқ мекунад, бисёр ҳолбат мешавад. лекин барои оне ки ту талоқ пурсидӣ, ту гунаҳгор шидӣ, ту пеши худованд тавба кун. вале дар никоҳ, дар талоқтон ягон зиёне шидагӣ нест.